шуде, дер шуде. Оҳо, ана бачая мо калон кардему, ягон бор надидем, ки хизмати очая карда боша. Омо келин овардем, ду сатили дигам бардошта навор. Ҳами ови вазмина куҷо ду сатила ту мебардорӣ? Яки ноф пофуд рафта мона. Келин иҷа ба давида давида, иҷа ба и попушак гиста, уҷа парака кун. Тез, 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 тез. Оча, ай худо наметарсед? Аҳамият метиҳам, ҳамроҳи Бадруддин фақат дар болои ҳамин зулм мекунед. Ое ногоҳе гуфтаан, оча, аз худо тарсед. Дар ёдатон ҳаст, вақте ки духтари шуморо язнам як шапоти зад назад, то суди гага шикояттона бурдед? Ҳаминам духтари мардум аст. Судамон, оҳамон, нолаямон. Патинкоя буда парятка кун. Ман дер кардам, ман туй мерам, ман вақт надорам. Тез, тез кун. Биёр, ова дурун дурор, ова дурун дурор. Тез, тез дурор, тез, тез. Мон туне ту дурор, ова ту дурор. Тез, тез дурор, ова, ова дурор, тез, тез дурор. Ина ду поча, ду поча, ду поча, ду поча, ма ду поча. Ова дурор, ду поча дурор, ду поча дурор. Биё, аз бина барам ту дама ика ҷугҷугкуня ёд натед. Дар байни хуштоману келин надурор ту надурор. Афсӯс, ки оча ҳастем, лекин медонам ба ту чӣ кор кунам.